Ассалому алейкум дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайк ва подписатсия, барои комментҳои хубе ки менависен, ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннат дорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. Завтракда барои кӯдакҳо бутерброд тайёр кардастам, бутерброди ширинак. Инам хлеби багет фитнеса, кати хлеби сафеда гирифта, тунукак буридам. Ягарушда творожный сыр шакидамо, ягар дигашда джем. Булоша миндали лепестки кадагиум. Завтраки осонаки ба маззаи кӯдакхӯрак. Ана инҷада боша барои обеди котлет тайёр кардастам. 800 грамм гӯшти гова фарш гузарондам. Баъд 5 та буридаи хлеб 200 граммай. Да об тар карда мондам, обша ҷафида ина як тараф мондагиам. Ҳозир даруни фаршда алараш мекунем. Приправа андохтам. Чеснок, якта чеснока полностью реза кардам, андохтам. Як дона тухм, ду қошиқи дига овсяная мука меандозем, баъд алараш мекунем. Ман пиёз наандохтам, шумо метавонед якта пиёза майда карда реза кунен, андозен, баъд ай ба ҷои инами овсяная мука мешава ки обычный орд андозен. хлеба андохта фарша хушрӯ карда алараш мекунем, ҳамаш якҷоя шава. Баъд ба шакли картошкача карда монсудем. Шумо метавонед круглӣ кунед ба хости худтон. Дар сковородка камтар равғана рехта да олови средний пухта мегирем. На паст боша, на баланд. Агар баланди бад боша, хомсӯзак мебиёя. Пасти бад боша, бо дери бад мепаза. Равғанои дахтушкашида гирифтан мегира. Олови ҳами миёна боша.
инам хел котлетакоя бирён када тарелкода бардоштум, кудако обед кадан. Ба мазаки хушруштаги буд. Дута котлета дастаи пазак пухтум барои шавармбе равған. ана иҷада боша бо дигар рӯзай барои абети грил тайёр кардааста. Инам хелда коса ягон 4-5 қошуқ майонеза рехта. Баъд дар онушда чӣ намуд приправае ки хоҳен ҳавая мерезену алараш мекунен. Ман паприка андохтум я 2-3 қошуқча. Баъд приправаи хӯраи гашнич, мурч, зира ҳамаш аларашакай ай ҳавай андохтум. 1 қошуқ намак. Ҳамаша алараш мекунему да ҳамо мурғ мешакем. Ҳама ҷоакои мурғда мешакем. инам хел маринати тайёр кардаги ма ҳама ҷоакои мурғда шакида болоша фольга кати пушонда дар духовка мемонем. Ҳамин хел 1 соат меиста. Баъд баъди ки 1 соат истодак баъд фольгаша мегирем. Бо ягон 10 минути дига меиста болоакаш сурхаки хушрӯ мешава, баъд тайёр мешавад. Ана иҷа грилмон тайёр шуд. ай интернет-магазини Озону Валбриз пасуда заказ кардаги будам. ҳозир нишон метим туна. Иноя ҳамаша барои Тоҷикистон заказ кардагим. Насиб боша мегирам мебарам катим. Ба наздики раҳакием хайравум расум баъд гап мезанам туна иншаллоҳ. Ини хели набуракои чайная пара гирифтагим. Тарелка чаю стакан дора 6 гирифтумаин. Качестваш беҳад хушрӯяй. Ҳами 1 набуру 6 дона дора. Скидка кати 2000 рубл гирифтум ай Озон. Ини хали чойникча гирифтам. Ино ҳамаш а як фирмая. Инами стаканчои розовый, байни чойник, тарелкача оз нишон метим туна ҳамаш а як фирмая. Ленарди меган ай ҳавай. чойникои Тоҷикистон намебарам. Барои ҳамаи хонаи Москва будагим гирифтагиму фақат анами набори посудаи розовияи ҳамаи мебарам тамом. байни хали тарелкача гирифтам 1700 рубл 6 дона комплект. Инои ҳамаша отдельно мефурӯшанд. Ини набори стакана отдельно гирифтагим, тарелкаоша отдельно гирифтагим. Озбо тартовницаи мазда нишон метим туна. Чойник 2 намуд гирифтагим. Яташ камтар хели пастарака, якташ баландтарак. Мақсудҷон, паст кун телефонта. ҳамаш фарфраю. Ини чи стаканчико керамикаяй. Чойнико фарфрай. Байни тарелкае ки оз нишон метим иша фарфр. ҳоли насиб боша чойнику
шакаргиракшам заказ мекунам. Ай ҳамин набори розовый. Ба якта ваза гирифтам. خلی тарелкача гирифтам. Вазая 1000 рубл гирифтам. Скидка кати. Чойникоям 1050 рубли. Ани тарелкачаи сафедаки ки оз нишон додам. Да коробкачаш дута дора. Набор 800 рубл. Тартовницая 950 рубл гирифтам. Анамин буд хариди имрӯзаи ман аз интернет-магазини Озону Валбриз. апаҷонои хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, дар ютуб яктай дига канал кушодагиам. Я дута влог мондагиам, сетай дига хеле короткое видео шортс мондагиам. Кадоме ки подписатсия кардаги набошад, дароянд подписатсия кунен. Ягон 200 одам намераста ки 1000 шава. Тамошоям ки накунен, хай дароянд дастгирӣ кунен, подписатсия кунен. Ай шумо да ман ҳамин қадар ёрдам мешава. 1000 ки шуд, баъд каналум пешрафтан мегирад, хеле рекомендация да мерава. То 1000 шуданша ҳам хел ақиб задан мегира. Силкаша да якум комментария мемонам, дароянд подписатсия кунен, ай ҳаматон миннатдор мешам. Баъд дӯстони азизи ма, касе ки дар канали ма нав меҳмон шудагиай, телеграм дошта бошен, агар силкаи телеграм канал ма мемонам, марҳамат дароянд подписатсия кунен, беҳтарин каналай. Ҳар рӯз ҳамин сурату видео партофта меистом, чи ҳам ютуба дар телеграм активнитарум. Баъд чи бисёри подписчико ай ҳамин ютуб рафтагиан, кадоме ки телеграм дошт рафтагиай, кадоме ки хай надора ҳамин ютуб да тамошо мекунанд. Ма марҳамат дароянд обуна шавен, аз ҳаматон миннатдор мешам. баъзе сурату видеои ҳастае ки масалан дар ютуб намемонам, дар телеграм ҳастае. Дар уҷаям хай навигарӣ бисёрае. Дароянд обуна шавен, пушаймон намешен. иҷада боша барои Иброҳим якта ланч бокс гирифтам, якта дига бутилкача. Ланч бокса 349 рубл гирифтаму, бутилкачая 499 рубл. Айдетмир гирифтам. Инам хеле удобния ки хушрӯяй. Да ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ман, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша. То навори оянда. Лайк, подписатсия, комментария фаромӯш накунед, дӯстони беҳтарин.